Салом дӯстон, шаб бахайр. Аввал хидматш шурӯъ кунам, баъд гапама бигӯм. Блески зу ира кам тарак шавем ки аллакай шурӯъ мешавад. хуб, мехтарои хушрӯ чӣ гуфтанем барои шумо? Дар баробаре ки ман литсои коҳи ҷавоҳироти ақиқаем бо ма муштаришонам. Барои чӣ? Барое ки ақиқа ҳамеша тилло ва бриллиантҳои босифат меорад. Ма рости ҳамин чиза, ҳамин бриллианта аз ақиқа чанд сол пеш гирифта будам. То ҳозира бубинед билёсиб дораме ки ба ростӣ ягон бор нашутамаш. худашам хеле сифати беҳад олияй. Ман мегӯем ки қариб дар ҳамин Тоҷикистон аз як ҷо харид мекунам агар тилло ё бриллиант бихарам аз коҳи ҷавоҳироти ақиқа. Барои ҳамин ба шумоам тавсия метиҳам, агар чизҳои гаронбаҳо гирифтанӣ бошед ҳамин гуна метавонед ба коҳи ҷавоҳироти ақиқа биёед, пушаймон намешавед. Диге дӯсташ надорам.